Assalomu alaykum. یک odam tomosha دارم. Assalomu alaykum брат. امروزه موضوع خوندش چیه؟ برای چی امامعلی رحمان روشنفکرا و مادران مبارز رو زندانی می‌نماید؟ برای چی؟ فکر شما رو اول بفهمم. این 4 نفر سلام علیکم برات. برای چی امروزه فکرتون رو نویسین؟ این چیده چده من جواب میگم تان بعد کو فکر شما رو بفهمم. برای چی مادرای مبارز روشنفکرا رو امامعلی رحمان زندانی مینماید؟ برای چی؟ مادرها در چسبیدگی مادرها. برای چی؟ برای که شکستن قوه فرزندانش. راست، برای ترس دادن و شکستن قوه فرزندانش. بعد با چی؟ کی اینم قودم پالیتیکس که همین تئوریقتی همون ماکیاولی من گفتگیم همجا ثبت داده چه خیلی سیستم ترس دادن. با چی فکر رو دارن که چی به مادر رو چی به روشن فکر رو زندانی میکند؟ سببش ترسه یا او ترسیدگیه یا مردم ترساندن. Это моральное давление. Да, правильно. با چی؟ نویسین فکراتون من بخونم بعد من جوابش میگم. برای چی اینا 7 نفر شد؟ برای چی امامعلی رحمان روشنفکرا لوبای انسانه که چی در داخل تاجیکستان باشد چی در خارج باشد کمی فهمیش اید سیاست پیدا کی کرد زندانی میکند؟ یا کمی لوبای انسان نمجا 10 نفر باشد اگر همین 10 نفر این 11 نفر 11 نفر 1 نفر کسی در جامعه کمی ابرو پیدا کرد زندانی میکند؟ سببش چی؟ سببش برای چی؟ تحلیل میکنیم. نه Куда метарсат, потому что свободомыслящие могут повести народ за собой. Да, правильно, это тоже. برای چی؟ نمینیسین چطور؟ سبب اساسه به فکر من این اول به ایمانی بعد به سعودی. ترس او اکن ایمان پیمان او پالیتیکو ایمان داشتنشان من فکر میکنم. برای ایمانی پالیتیکو سیاستی جای موی شریف رمضان من یکان کسی چکرین نیستم. من اویدی سیاست مداروی هم خفه کرین نیستم. او خواهکن سیاست دین قطی من آمیخته نمیکنم. دین چیزی پاک است برادرها، سیاست چیزی همه میداند که چی ای سیاست. برای چی مادران روشنفکران لوبای انسان قطعی نظر در موقعش جامعه کمی که فکر که همین در بین مردم کمی در جامعه ابرو پیدا کرد سر می شود زندان کردن تهدید دیگه کارو. برای چی؟ خیلی گفته اینو فرقیتی انا میجه ده من شما ده اکن خمام میگم اینا 13 نفر شدین. السلام علیکم همه ده موی شریفی رمضان یکمشین که همه را تبریک میکنیم. موی خوب است. یکان کسی تنقید کرده نیست. من چرا امنیت میبیند که آیله پریزیدنت قانون رو پینا میکنن و دختران رو تجاوز میکنن نارکوتی میفروشن که به اینها رو هیچ چیز نمیگوین؟
амният акун барои ҳамун як манфиати як оила кор мекунад. Амният, системаи амният агар ман бугум, агар амният ман амният кор накардам вақте ки бисёр хондагӣ ҳастам, ин як защитаи оила дар ҳамун ашрофзодаҳо қатъи назар ҳамун правительство давлат да кор мекардагиҳо барои таъмини амнияти ҳамао сохта шудагианд. Ман шахсан ҳамахе фикр мекунам амнията. Дига хе ман фикр намекунам танҳо ҳамаоро ҳимоя мекунанд. Дига фикри ӯ пешина амнияте ки барои мардум кор кунад хелиш нест ин чиз. барои мардум ки бедор шавад дар гирду худашон одаморо ҷамъ мекунанд, чапаш мекунанд барои ҳамон. Сабабаш ин курсӣ правильно. акун ман шумода теорияи амин сиёсатшавӣ Макиавелли кати бисёр чотка кор мекунад Эмомалӣ Раҳмон. Макиавелли ба фикрам азёд кардагӣ чи ҳамин вақте ки солҳои 1978 як сабташай ҳамун сабта Эмомалӣ Раҳмон оли 1978 ҳамун определённи инсоно барои лидерства ҳамун клано барои сари қудрат омадан байношон ҳамун вақт ҳамун ҷанг сар мешавад да, ҷанге ки ишиша сиёҳ мекунад даври Союзда падста ва дига коро. ҳамун вақтҳо ба фикрам ин Макиавелли хуб хондагиянд ҳамин одамо. ман ҳатто номошон нагуфтани нестам, зеро ки моҳи шарифи Рамазон ҳама медонад ки кӣ. барои ҳамақа мақсад ҳамақа ки фарқияти тоҷикон аз аврупо, аз украинсо, ҳатто аз узбекҳо, ҳатто аз қазоқ, қирғиз дар он аст ки мода ҳамин нормаи ҳамин падару модар ай вақти хурдӣ ки ҳурмати эҳтиром назар ба дига миллатҳо мода бисёртар аст. Бисёртар тоҷикда бисёртар любой мардумаш, любой инсон нисбати падару модар бисёртар фикр мекунад. ҳамин ҳисоб вақте ки ҳар як роҳбари давлат дар сари курсӣ ҳаст, ӯ мутахассисҳои хориҷаро асосан ҷамъ мекунад барои омӯхтани психологияи мардум. Психологияи мардум чӣ гуна идора кардан, чӣ гуна тарс додани мардум. барои ҳамақа вақте ки ҳамин методҳо дар қарни охирои асри 19 аввалои асри 20 дар Аврупо, Амрико, Британ бисёр давлатҳо истифода мебурданд. ҳамин метода ки падару модара мегирифтанд, зиндонӣ мекарданд, штоби дигарҳо тарсад. Тарс додан яке аз методи тарс додан. но вақте ки мардуми мо преодолевать мекунад ҳамин чиза ки дига нотарс мешавад. вақте нотарс шудан чӣ гуна аст? қонун оружияи тамоми шоҳҳо буд, диктаторҳо буд, тамоми правителҳо аст, императорҳо буд. ба воситаи қонун мардума фишор меёранд, таҳдид меёранд ба сараш, штоби ҳамун набурояд, ҳамун чорчӯбаи ҳамун гуфтаи ӯ набурояд. барои ҳамақа ҳозир яке аз методҳош ки например ин ҳамақа ҳозир бисёр аксар муборизо гӯш кардестем, дига муборизо дам ҳамина бирасонед. ин методи Макиавелли ҳам хеле кор мекунад. шумо бояд ҳар яктат бидонед. ҳамун бачаҳак Абдураҳмон ё модари ҳамун чизе нагуфта ай пишти идеологияи модараш ки фикри ақидаи шахсӣ дошт ӯ модар барои ҳамақа зиндониш карданд. барои ягон чиз не, ӯ чизоро месозанд ё худшон ҳамин ман худам кор кардагим ҳамин системада ҳамин чиза бо шиносо дорем,
рафиқо дорем ҳастанд ки ҳамуҷада вақте ки ҳар як инсоне ки ҳамуҷада гӯш када истаи мара модаро аксар модаротонда бирасонед вақте ки меоянд телефони модаротонро мегиранд мебаранд телефонша ҳамин модарам ҳам хеле каранд телефонша бурдан саравал баъди чанд рӯз баъд ҳамин модара чикор каранд омадан биёфтан дастгириш карданд сабаб чӣ ӯ телефони шуморо мековад ӯ медрояд ҳамаи сайтда любой сайтда истифода мебарад телефони шуморо телефони модароя истифода мебарад баъд ҳамун сайтое ки ӯода тибқи қонуни ҳамун суди олӣ баъзе ҳамин гурӯҳҳои мухолиф ки ҳастанд оиди демократия гап мезананд инҳоро ҳамун спискаи чида тибқи қонун аграждат карагиянд ки ҳамин ҷиноят аст кида ҳамонода худшон ҳамун одамо барои ҳамун модара муттаҳам карданд дига хешу табору ақрабою рафиқо дорем ҳамо бояд огоҳ шаванд ки вақте ки телефонашонро мегиранд ё мебаранд ҳамун телефон қатӣ медроянд фаҳмиден медроянд ҳамун каналода худшон айку ҳарчи менавис месозанд пешакӣ баъд фарёд мекунанд баъд тара дастгирит мекунанд и яке аз методҳое ки ӯ истифода мебарад дуюмаш ин ки системаи ин ҳамин макавелида системае ки бо истифода мебарад ин ҳамақа мубориз ҳаст ман чанд боро гуфтагиам ҳамада ман 4 сол шуд дар муҳоҷират ҳастам кор мекунам маблағ ба даст меорам не ки модаронда маблағ равон намекунам ҳатто дар оянда эмомалӣ раҳмон метавонад ки аз ҳамун бонк маблағ равон мекунем ку ҳамун қати бигирам модаротонро зиндон кунам шумо бояд ҳар як ҳамин чизе ки ман гуфтагиам ҳамин сабтода хушрӯ аҳамият битен ман ҳама чиро бисёр чиза гуфтан барои ҳушёр шудани мардум ҳамин давлате ки даже ман қарор дорам баъзе ҳолата мухолифат мекунад ки баъзе чиза гуфтанда барои мардум ҳушёр кардани мардум барои ҳамин шумо бояд донем ки қонун оружияи эмомалӣ раҳмон барои безарар кардани анакун ҳамун қонун бояд чӣ кор кунад ина 31 нафар инсон бояд ҳар касе ки мубориз ҳаст асосан мубориз равшанфикр аст блогеро асосан блогерода ман ягон гурӯҳда подчиняться намекунам ягон лидерро признават намекунам ман да лидер нест лидери ман мардум инамин 34 нафар бошад мардум ай лидери ман да лидер нест барои ҳамақа ман озод сухан мекунам барои он ки ҳамин канал ҳама хеле ном дорад ки сиёсати озодона сухан кардан озодона фикра баён кардан ягон касда подчиняться накардан барои ҳамақа шумо бояд ҳар яктат нотарси кадом вақте ки модарта зиндон мекунад любой инсона зиндон мекунад авлодата дастгир мекунад ҳар чизе ки мекунад вақте ки шумо реаксия метен ку баромад мекунен мегӯен ки эй модари мара дастгир кард ана ҳамин чиз эмомалӣ раҳмонда калид барои шуморо бо анамун рам кашда нигоҳ доштан вақте ки ҳар яки шумо нотарс мешен тарс аз худо доштан накор ҳама дар моҳи шарифи рамазон ҳастем тарс аз худованд инсон дошта бошад бояд аз инсон чӣ тарс дорад инсон бояд натарси аз касе бояд фикрата бугӯӣ ақидада бести баъд вақте ки ӯ ҳамин методҳоя истифода мебарад шумо обратно бояд реаксия битен ки бар зидди ҳамун чиз мубориза барӣ муборизаш ки бо гуфтан мегирӣ ҳар рӯз ҳар соат баромад кунад бояд инама абдураҳмон ҳар соат баромад кунад ҳар соат бадтар кунад вақте ки ҳамин чиз давом медиҳад ҳамун қонуне ки эмомалӣ раҳмон айни ҳол истифода бурд якум бор истифода бурдан ҳамин қонуна медонена модари муборизаи зиндонӣ кардана якум бор ин таҷрибада истифода бурдеста ҳозир агар истифода бурд вақте ки ҳама хаб ҳаст
ё ҳамун мардак Абдураҳмон аксар аналитически таҳлил кунед. вақтҳои охир баъде ки модарша маҳкам карданд бисёр баромад намекунад бача. ана ҳамин чиз уже тарс аст. И уже Эмомалӣ Раҳмон мегӯд ки ана тактика нав ёфтум ман ёро бо тарсондан намегӯям. барои ҳамақа натарсен, бар гап бизанен, фикру ақидатона бугӯен. барои ҳамақа ӯ ҳозир ин метода истифода берудестае ки инами чизи нав аст. инами чизи нава як муддат ҳамина истифода мебарад ку ҳамун қонуни ҳамунам ҳозир айни ҳол ӯ проверка кард ҳамин қонуна ку реаксияш муборизота чӣ хел аст. реаксияи ҳамин блогерое ки худшон ягон группда наместанд, ягон партияда наместанд чӣ хел аст. баъд гуфт ӯ айни ҳол анализ кунен. ай вақте ки модараша зиндонӣ кардан ҳамун Абдураҳмон ҳамун каналаша даже анализ кунен, ҳамун бачам хап аст. Эмомалӣ хурсанд мешавад, мегӯфт ман ёфтум ёе тарсондана. барои ҳамақа натарсен. ман шуморо мегӯм, манам модар доштум, авлоди марам бурдан як ҳафтаи 2 ҳафта маҳкамаш кардам, ман баромад накардам, барава гум шавад. модари ман, авлоди ман ки ғуломия ба калла гирифта бошад, айби ман чӣ? айби ман дар инҷа чӣ? бояд ҳар яки шумо гап занен, гап натарсен. бовар кунен ки агар ҳозир ана ҳамин кора кард, вақте ки мардум барои чӣ ана ҳамун бачара кард? барои он ки ҳамун бача ягон бо гуфтум ку разделяй властвуй, бо ҳамун теорияи Макиавеллида мерем. ҳамин бача ай ҳисобе ки ягон ҳамин гурӯҳҳое ки ҳаст ҳамунда намеистаду фикри ақидаи худша дорад, кадом позитсияи ӯ дастгирӣ мекунад, ӯ фикри ӯай, ӯра ман кара наметонам, ӯ фикри ӯай, баъзе ақидаҳоша ман мисол дастгирӣ намекунам. но вақте ки инсон ки инами худаш мондагиай ҳамура модараша маҳкам ки кард, вай уже ки гап назадестай, бисёр каналое ки мухолифо ҳастанд, муборизо каме дар ҳамин тема суҳбат карданд. имрӯз инами радиои Озодӣ дар рости гап ман хондум 6 солаш додиян ам модарда ки и вообще и тарсайда тарс. вақте ки шумо метарсен, ӯ Эмомалӣ Раҳмон трижди мекунад ҳамин кора, трижди. ӯ истифода бурдеста, ӯ практиковат кард ҳамин чиза. практиковат кард. амалда практика кард ки модарошона ку маҳкам кунанд. диден лидерое ки ҳастанд, модарои ӯро намерасад. барои чӣ? барои он ки ай пишти лидерои намин группа ҳаст, хафа нашавем. моҳи шарифи Рамазон хафа шудан дар кор нест иҷада. лидеро одамое ки гап мезананд ҳамунҳоро модараша маҳкам накард. барои чӣ? ҳамун бачара гирифт. барои он ки одамои тоқара қапидестай, одамое ки сарҷам нестанд. барои ин чиз чӣ лидер ҳастен, чӣ касе ҳастен, ман ҳамата ҳурмат мекунам, ман идеологиятона дастгир мекунам, но донише ки сиёсӣ не, ӯ доли хела ҳаст, барои хела хондан накор барои дониши сиёсӣ. барои ҳамақа ман шуморо мегӯм ки ана ҳамин хел гап задан дар кор. ҳамун бача аштар вақте ки ҳамиёда ҳамроҳ шудан, ҳамонро бисёр физически корҳода истифода мебурданд. баъдан айни ҳол ки ӯҳо ки ҳушёр шуданд, ҳозир ғуломои нав дар корда. ғуломои нав ки тоҷико. Эмомалӣ ауҷа рӯи карам мегирад. иҷада иёш истифода бурдан мегиранд ғуломо. барои ҳамақа хоҳем ки ай ғуломӣ озод шавем, овоз баланд кунем. овоз баланд кунем. ҳар як оила лидер дорад. ҳамин оилатонда як одами басавод аст ки ай хурдӣ мисол ҳамуна шумо медиден ба ҳамун монанд шавам мегуфтенда. ҳамин хел оилада ана ҳамун оилаҳоро ман шуморо мегӯм ки ҳар як оилае ки ҳамин хел инсоно дорад,
инсоное ки аналитически способности анализи политикара кара метавонанд гирди ҳамон одамода уже ҷамъ шудана сар кунем. фаҳмидем? аҳмин рӯз ман шуморо мегӯм ки гирди ҳамон авлоду қабилаи худда ҷамъ шудана сар кунем ки ман шуморо мегӯм ки имомалӣ мехоҳад ки хун ки битад ана ҳамон методамай ку тайёриш ҳаст. ман шуморо мегӯм хун ки додани ҳаст, определённи клано хун мехоҳанд, хунам мебинанд. фаҳмидем? ман ин чиза нотарсида мегӯм, ошкор мегӯм. гирду атрофи ман якум рӯзи баромадам да гуфта будам, гирду атрофи манда ягон тоҷик нест. ман тоҷика қатиш намедромам, барои он ки ман медонам ки кланови система аст. кланови система маълумота метад. фаҳмидем? барои он ки вақте ки ман шуморо мегӯям, вақте ки пеш аз саршавии ҷанг буд ҳамин тоҷикистонда, бигирен анализ кунен одамое ки буданд, ҳамин яроқҳои мардуми суғд сари власта буд ку мардуми суғд бошад бо хафа нашавем. мардуми суғд сари власта буд, яроқҳои самти суғда кашондаги буданд. яроқҳое ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дошт самти суғда бурда буданд. ман худамай суғдум, ман пишчона даж намегирам. самти суғда бурда буданд ки яке мардум хезад анҷу тараф мезанем гуфтада. ҳозир яроқҳоро эмомалӣ ку самти хатлонда бурда истад. медонед шуморо ҳамира. тамоми маълумота ман дорум, но ман айҳисобе ки тоҷик маълумота мебурорад, ман бовар мекунам, ман барои озодӣ хестагиам, ман барои номус хестагиам. но мардума ба манфиаташ қарор қабул шудагӣ, агар клано ман ҳамата ҳурмат мекунам, ҳамаи кланора ҳурмат мекунам, ҳамаи кланора ҳурмат мекунам, касе бошад набошад, не ки ман тарафи мардум, ман ай мардум буромадагим, кланда подчиняться нашид, натонистум подчиняться кара нашид. мефаҳмед шумо? кофтум буромадум, клани ҳама клано бо кида хизмат мекарда, уғошам буромадуму корма уже ташкил карагим мекунам. барои ҳамақа мардум бояд бидонад ки революция неизбежат, но шумо бояд гирду атрофи ҳамон оилаҳотонда мардуме ки оилаҳотонда ҳаст ку одамои аналитически способност доранд, гирди ана ҳамонда ҷамъ шудани ёд бигирем. ҷамъ шавем, ҳар як минтақа лидеротонро уже интихоб кардана сар кунем, ай байни мардум ягон каста подчиняться накунад. худтон бовар кунед, ман не, одами манам набошад, одами ҳеҷ ки, худтон бовар кунед ода. ҳар як минтақа 68 шаҳру район, вилоятҳо суғд, хатлон, бадахшон хат дорад мардои шуҷо. фаҳмидӣ? хатлонам дорум ман алоқа дорам уже. фаҳмидӣ? одамое ки гирд шонда уже хатлон ҷамъ шудестай. суғдам дорум одамое ки уже гирд шонда ҷамъ шудестай. шаҳри душанбеам дорум одамое ки уже гирд шуда ҷамъ шудестанд. ҳамат ҷамъ шав, худтон вибор кунем лидера ҳар якта минтақада. фаҳмидем? агар не бо бегона медорад ку ҳамон минтақада бо ғулом мешед. барои ҳамақа агар ин нахоҳад ба хубӣ бирафтана, анами кланоқати бозиша давом битад, бози дига хел мешавад. бози он чизе ки ҳамин мехоҳад, ҳамон чизе ки хостестай ки мардума ба хун даъват кунад, ман хун ки омадам, хун ки мерам мега ку ана ҳамон хуна ҳаст. ранге ки худишта хуна ташкил кардана овардам мондам ку худиш хуна ташкил карда омад шишт ку ана мехе хуна ташкил мекунан, худша даф мекунан. ин дунё ҳамахе идора мешавад. барои ҳамақа ҳама огоҳ бош, ҳама тайёр бош. ин моҳи шарифи рамазонда ақалла инамқа кора бикунем ки просто ҳамон модара барои ҳимояш гап бизанем. ман ҳечи надорум, биравад ҳамара бикушадам, ман гапам намезанам. барои он ки мада ин чиз ман як гап мегӯм да, ӯ як бандит аст. барои ман ҳуқуқшинос ҳастам. барои ман ҳамон одамое ки ҳастанд аксарияташ диззу нами ғоратгар ҳастанд, ҷинояткор ҳастанд.
ҷинояткор хати ман дига хе роҳа намебинам. ҷинояткор хати роҳи худаш хати роҳ истифода мебарад. Тамом. Ман ин чиза анализ карда бурам диги 11 сол дар дохили Тоҷикистон. фаҳмидем? Айман хафа шудан. Ӯ мада атака мекунад, любой роҳ хати, любой тактика хати ман бояд ура бар зиддиш бихезам. Тамом. Но ӯ баъзе чизора медонад ки чӣ гапу чӣ коро ҳаст, баъзе коро карда наметавонад. Барои он ки ӯям зависимӣ аст. Ман медонам ки ӯ бо айки зависимӣ аст. Бо инаи дигарош ки бо ӯ да хизмат мекунад, бо ӯш айки зависимӣ аст. Не ки мардум да гуфтаниам ки тайёрия уже сар кунем. Ҳар як минтақа, ҳар як территория, хатлон, ман алоқа дорам одамое ки гирдишда ҷамъ шудастанд бачаҳо. Суғд алоқа дорам ҷамъ шудастанд ҳамаи минтақаҳо, ҳар як шаҳру ноҳияҳо. Инами хатлон бошад, агар ҳар як шаҳру ноҳия лидера худаш мардума интихоб мекунад, ман алоқада ҳастам, гирди ӯ да шаҳру ноҳияда интихоб мекунад худшон одами боваринокшона, ӯ вилояташда пайваст мешавад. А дигар шаҳру ноҳияҳое ки ҳаст, суғд ҳама хел ҳар як шаҳру ноҳия лидерои худша, лидерое ки хобанд ку хобанд, кланое ки шикастантон, кланое ки шикастантон, шикастантон, если ошкор бигӯям. Ман кланда нестам. Шикастантон ам клано бедор шавен, гиртонда ҷамъ кунен, уже ҷамъшавия сар кунен, сентри вилояттон қати, шаҳртон қати сар мешавад. бозӣ конкретна сар мешавад. Ӯ рафтанӣ нестай, ӯ намеравад, ба хубӣ ӯ намеравад. аз шумо да моҳи шарифи рамазон да гуфтаниам ки ҳамин модар медонам баъзет фарзанду ман якум баромадам да гуфтагиам ман ҳечи надорам ки ман дигар уже хидмат дорам да. Рости гапа мегӯям. ман беҳад бисёр хондам, бисёр чиза фаҳмидам. ҳаст революцию делает гений, осуществляет фанатики. Плодами используются проходимцы. Барои ҳамақа ман шумода мегӯям ки ҳамун пешинанги давлат дам иҷада бехафагӣ мегӯям. Будам мардуми суғд ки ҳама аксар власт даст шонда буд, мардуми хатлон мисол набуд, ё тайёр шудан, ёро гирифтан, ё шиштан. ҳамин чизо буд. ира ман отрицат намекунам. Ман реально тарозу ман як хел бар мекашад, ягон яктарафа нимтарафа бар намекашад. лекин ҳамино омадан бо иноям ҳама хел системаро сохтанд барои худшон, но ино тамоман ҳамара гузаронда парафтанда. ҳамин 2-3 минтақаро гирифтан, ҳамара додану дига ҳамара ғулом карданд. ғуломо бояд бесе. барои ҳама минтақа бояд сарҷам шавад. ҳамун минтақатон уже инсоное ки ҳастанд худтон боварӣ доред. гирди ҳамунда сарҷам шудана шурӯъ кунед. ҳаст одамое ки дар хатлон ҳаст одамое ки суғд ҳаст. худтон мебуроен, мефаҳмен, мешинен. ин чиз неизбежат. революция хоҳен нахоҳен мешавад. ман будам ман шуморо мегӯям ки фанатик. давлата ман дӯст медоштам да, ватана ман дӯст медоштам, ҳимоя кунам мегуфтам, хизмат кунам мегуфтам. намедонистам сиёсат чист. рости гап. вақте ки баъде ки уже се чиза фаҳмидам, баъд поступенно вақте ки хориҷ биромадам, вақте ки хондам, ман ҳам гений шудам, ҳам фанатик шудам, ҳам патриот шудагиам, ҳама чӣ шудагиам. дига проходимста иҷозат намедам ки роҳбари давлат бишавад. касе бошад набошад, а кадом минтақа бошад, лидери кадом шоха набошад, ман мезанам. бовар кунед. лекин ман мехоҳам ки мардум худаш ҳар куҷода худаш ҳамун территорияи худаш лидерша интихоб кунад. барои чӣ кадри маҳаллӣ роҳбар намешавад? кадри маҳал бояд роҳбар шавад. ин ҳамин давлатҳо ҳама хеле пешрафтагӣ. ин ҳамин давлатҳои ман гаштам, анализ кардам. чӣ хеле мо пешрафтагӣ. ин ҳам ё мега ки мо ҳама хеле пешрафтем. ин ҳамин чиза аз байн бурдем, пешрафтем. барои ҳамин мардум тайёр бошен, тайёр.
лекин ин моҳи шарифи рамазонда ҳама модар ку ина 280 250 нафар шиден лайк монден. лайкотон агар битарсен обратно бигирен, фаҳмиден, рости гапа мегӯм. ҳама модар инами 250 кас бошад, агар гап занед ҳамин модар 250 кас гӯш мекунад, 500 нафар то саҳар мешад 1000 нафар, 1000 нафар 1500, 2000, 3000, 4000 цифр ҳама вақт чӣ ба вибора муайян кардед ку виборда голос мешуморанд, шумора намешуморанд, паспортта намебинанд, таки чӣ цифр муайян мекунанд. вақте ки шумо инам хеле шабақада буромада озод мегӯед ки ҳамин занака озод кун, ҳама буромада бугӯд ку ҳамин вес мардум, инамин 9 миллион мардум агар мана дидеста бошад, ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ман Эмомали Раҳмон розӣ нестам. Эмомали Раҳмон биравад гум шавад, бугӯед ку худтона нишон битен. фаҳмиден, ман мехоҳам ки Тоҷикистонда интихобот аз сари нав шавад. инам хе нишон битен, бугӯед ки ман мехоҳам ки Тоҷикистонда интихоб аз сари нав шавад. ин чиза конститутсия иҷозат додагӣ. Буроем гуфтан бигирен ку дафш мекунам, худаш даф мешавад. мефаҳмед шумо? оз замона дига хешидагӣ. ӯ метарсад. ӯ аймин чизое ки инсонои басаводе ки фаҳмондан мардумда мехоҳанд ку аймин чиз метарсад ки ана ҳамёрае ку зиндон мекунад, тиха муайян мекунад, зиндон мекунад ки гапа набурорад, мардума ҳушёр накунад. барои ин қаз раҳмат ба диққаттон. агар илоҷ дошта бошед ҳамун модар чӣ куненда бугӯен ки як бор дига мегӯм ки ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ном насаб аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ё президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар касе ки ҳар чизе хоҳем хоҳиш мекунам ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳуқуқу озодиҳоро ба ман кафолат додааст, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳодат Маҳмадҷонова парвандаи ҷиноятиаш аз сари нав бозбинӣ карда шуда, модари тоҷик озод карда шавад. тамом. шуморо ягон шахс тирма намекунад, шуморо ягон кас ҷавобгарида намекашад, шуморо ягон кас ягон кор намекунад. анамира бикунен, ин ҳамин последни гапи мара. диден, нависен ягон коғазда, бикунен, битен, блогерое ки мустақил ҳастанд, ҳама бигирад тақсим кунад, сар кунен, шурӯъ кунен. ку якта ҳамин модара буроварда метавон. агар буроварда натонистен ку ин ҳамин моҳи шарифи рамазонда бо як бор дига Эмомалӣ 1-0 тон кард. фаҳмиден? ман қатъи барои ман площадка политическая игра, барои ман бозӣ. бифаҳмед шумо. ман тарсам надорам. ягон чизе ки мегӯм, ҳар касе тарс надорам. фаҳмидед? не ки шуморо ҳушёр мекунем ки шумо бояд адаптатсия шавен уже шумо ёд бигиред. шумо уже аз ҳақ дифоъ кардана ёд бигиред. пештар ҳамин даври союз дам, рости гапа мегӯм, ман як районда калон шудагиём, определённи муаллимои мактаб буд. ҳамун ҷои мода определённи муаллимои мактаб буд. ҳамин раисо вақте ки даже истиқлолият шуда буд ку, ҳамин раисо ки таъин мешуд, ҳамун муаллиморо медид, ҳамақа метарсид. барои чӣ метарсид медонед? ӯ муаллимо ҳақа мегуфт, менавист. ҳақа мегуфт, талаб мекард. метарсид ҳамин хе одамо. чӣ милисат аморо кишт Эмомали Раҳмон, қатъи ҳамин системаш постепенно кишт. нервотрёпка, ҳамин психологически атака кард, ҳар намуд қатъи убратшон кард. барои он ки халал мерсонад коррупсияда. фаҳмидед? барои ҳамин қа огоҳ шавен, талаб кунен озодӣ ба ҳамон модар. зинда бошем. як бори дига мурӯзат қатъи моҳи шарифи рамазон ки ҳаматон таблиғ мекунам. ягон гапи сахт гуфта бошем, иззати нафси каседа расида бошем, бахшиш. як бори дига зинда бошем.